салом дӯстони азиз, он нафароне ки ба канали ватани ман обуна ҳастед, умедворам хубу саломат ҳастед. Бо умеди хушии рӯзгори шумо ва таби волидаи шумо мо ин лаҳза қарор дорем дар ноҳияи зебоманзари шаҳристон, дар назди анамин як пайкараи гург ва ду кӯдак. мехоҳем каме маълумоти кӯтоҳ барои шумо дода бошем ва ман фикр мекунам ки азиза дар бораи анамин ҳайкали гург ва ду кӯдак маълумот дода бошед. Марҳамат. Конечно, добрые друзья, мы в данный момент находимся в этой возле исторической капиталистической волчицы, которая была основана для создания империи Рима. Итак, матерью этих близнецов является Рею Сильвер. И убили эту мать и хотели убить тоже этих близнецов. Но, к счастью, это не случилось. Их не смогли затопить, этих младенцов. И на их крики откликнулась волчица, которая облизала их и прикормила своим молоком. И, конечно же, эти младенцы выросли и тоже также стали воинами Рима, Римской империи. Вот такую информацию на этот момент мы можем вас ознакомить с такой информацией, дорогие друзья. дӯстони азиз, мухлисони меҳрубон, он нафароне ки ба канали мо обуна ҳастед, ман гуфтанӣ ҳастам ки шумо мехоҳед оиди кадом минтақаҳои тоҷикистон маълумот пайдо карда бошед, фикру ақидаи худро дар комментарияҳо нависед. мо гурӯҳи кории ватани ман кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ба шумо маълумотҳои шавқовар ва аз минтақаҳои зебои тоҷикистон ба шумо сабтҳои беҳтаринро пешниҳод намоем ва рӯзгори шумо, таби шумо ҳамеша волида бошад. Канали моро пайгирӣ кунед, ба канали мо обуна шавед ва ҳатман фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва албатта лайк монданро ҳам фаромӯш накунед. Обязательно, дорогие друзья, о каком городе, о каком районе, что вы хотите узнать, историю, например, культуру, обязательно нам пишите. И мы постараемся ответить на все ваши вопросы, на все ваши интересы. Бомо бошед, моро пайгирӣ кунед. Хай. дар анамиҷо дар минтақаи шаҳристон, дар ин замине ки мебинем, инҷо мардуми заҳматкаш бо меҳнати ҳалол кишти картошкаро ба ҷо оварда истоданд. Инҷо мо пурсон шудем, тахминан моҳи сентябр анами картошка омода мешавад ва ҳатман ман бовар дорам ки ба шаҳрҳо барои он нафароне ки дар шаҳр зиндагӣ мекунанд аз ин картошка истифода мебаранд. инҷо бисёр ҳам заҳматашон мушкил. бубинед ки ҳам бо оила, бо фарзандон, бо харҳо ин заминро кишт мекунанд, обёрӣ мекунанд ва бо як ҷаҳон меҳнатҳои гарон ҳосили картошкаро ба бор меоранд. ман ба корҳояшон барор мехоҳам бигзор ҳосил фаровон шавад ва мардуми мо аз ин ҳосили картошка истифода баранд. خال بیچاره میگوی آدم بیچارگی نداره. Не, жалко, все равно не бенит. او بجارکه نیست میخواه مهنت میکنی. شما راحتش میبینید این مهنت اینها چی؟ اینم جام میخورن. همه چیز هایگو حلال حرام چی که نباشه برای انسان داده خدا تا. نمیدی؟ ما غنیمه. بله. این خراب بیدی خراب. در مورد زمین تا یکان سخن کنید چی باید بچه های مهنت نکن دیگه یکان سخن ندارم. کاری کسب ما هم خیلیه. مهنتی حلال بهترین مهنت. زحمتی همیشه میره در شهر ما بهتره. اینا فرزندتون میکو؟ فرزندم. چند فرزند داره؟ 5 تا. آره؟ 5 فرزند دارن. آدمی بایی بودیم.
азиза, дар ҳақиқат тамоми ҷаҳониён Тоҷикистонро бо манзараҳои зебо, бо кӯҳҳои сарбафалякашида, бо обҳои софаш мешиносанд ва воқеан ҳам ин манзараро дида ман ҷавониҳои худам ба хотирам омад. Ин гулҳои зебо, гули сурх ки дар ҷавонӣ бо анамин гул ҳар гуна сарпӯшҳо мебофидем ва рости айни ҳол аз хотири ман баромадааст. Шумо вақте ки анамин манзара ба омадем, чи дар хотиратон аст? Знаете, что я тут в данный момент вспомнила? Конечно же, любовь, романтическую обстановку, атмосферу. Сюда могут приходить сотни влюбленных пар, проводить свое время, наслаждаться этой красотой, восхищаться, конечно, этой красотой и увидеть, какие у нас прекрасные сказочные места в нашем солнечном Таджикистане. устод лоиқ мегӯянд ки ишқ дар дил шӯлаи субҳи саодат будааст, ошиқӣ эҳсоси бахшишҳои қисмат будааст. Дар ҷавонӣ ишқ буду, давлати дунё набуд, он ҳама бедавлатиҳо хуб давлат будааст. Ва ман медонам ки азиза шумо як нафари хушбахт ҳастед, соҳиби оилаи солим, соҳиби фарзандони солиму солеҳу солеҳа. Ва ман бисёр мехостам ки ана ҳамин якчанд гулҳое ки инҷо чидам, ман мехоҳам ки ҳамчун бародар баҳри шумо тақдим намуда бошам ва гуфтанӣ ҳастам ки ошиқони азиз ба дилдодаҳои худ доим ҳамин гуна гулҳои зеборо ҳадя кунед, зеро аз ҳама тӯҳфаи беҳтарине ки бону яъне зан дӯст медорад ин гул аст. эҳтироми ҳамсарон, эҳтироми маъшуқаҳои худро ба ҷо оред. Ана ин гул ба шумо тӯҳфа аст, қабул намоед. Спасибо большое. дигзор ҳамеша зиндагиатон ба монанди ана ҳамин манзара зебо бошад ва ҳамаи он нафароне ки моро пайгирӣ мекунанд ҳамеша ба монанди ана ҳамин гулҳои сурхи баҳорӣ сарсабзу сарбаланду хуррам бошад. Бо мо бошед. Спасибо, дорогие друзья. Всегда процветайте, любите свою родину. Смотрите, все как сказочно, прекрасно, солнечно. И, конечно же, ставьте свои лайки. Vatani man.